ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи тадбирҳои таъмини нақшаи бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтарсозии ғизо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар шаҳри Панҷакент. мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2021 таҳти рақами 25 дар бораи нақшаи бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтарсозии ғизо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва қарори раиси вилояти суғд аз 15 декабри соли 2021 таҳти рақами 587 дар бораи тадбирҳои таъмини нақшаи бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтарсозии ғизо дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунам. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2021 таҳти рақами 25 дар бораи нақшаи бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтарсозии ғизо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ба роҳбарӣ ва иҷро гирифта шавад. ҳайати гурӯҳи кории шаҳрӣ оид ба иҷрои нақшаи бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтарсозии ғизо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар шаҳри Панҷакент тасдиқ карда шавад. ҳамоҳангсозии иҷрои нақшаи бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтарсозии ғизо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар шаҳри Панҷакент беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент муқаррар карда шавад. иҷрои нақшаи бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтарсозии ғизо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар доираи маблағҳои буҷети давлатӣ, инчунин аз ҳисоби дигар манбаъҳое ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон манъ накардааст, ҳамчунин бо ҷалби шарикони рушд ҷиҳати амалисозии нақшаи мазкур тадбирҳои зарурӣ андешида шаванд. беморхонаи марказии шаҳр ҳар сол ба мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр оид ба амалисозии нақшаи бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтар намудани ғизо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар шаҳри Панҷакент ҳисобот пешниҳод намояд. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи муовини соҳибии раиси шаҳри Панҷакент вогузор карда шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бори нахуст шӯрои муштараки диссертатсионӣ баргузор гардид. дар он устодону донишмандони шинохтаи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва олимон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Федератсияи Русия иштирок ва суханронӣ намуданд. дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент нахустин шӯрои муштараки ҳимоявии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ва донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент баргузор гардид. ин ҷамомади бошукӯҳро раиси шӯрои ҳимояи муштараки диссертатсионӣ, доктори илмҳои педагогика, устоди донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Шаропов Шавкат Аҳмадович ҳусни оғоз бахшида бори дигар изҳор доштанд ки воқеан ин чорабинӣ дар самти баландбардоштани сатҳу сифати дониши омӯзгорон, хонандагон ки дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси олии кишвар таъкид шудааст, аҳамияти басо калон дорад. ҷаласаи шӯрои муштараки диссертатсиониро ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент профессор Муаззамхон Ансорӣ ҳусни оғоз бахшид. сипас суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон танинандоз шуд. иштирокчиёни ҷаласаи шӯрои муштараки диссертатсиониро муовини раиси шаҳри Панҷакент Хисрав Дӯстпойзода аз номи роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент самимона табрику муборакбод намуда ба фаъолияти минбаъдаи ин шӯро комёбиҳо орзу намуд. дар бораи
таъсис ва фаъолияти шӯрои муштараки диссертатсионӣ ректори донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакен профессор маъзамхон ансорӣ маърузаи таҳлилӣ ва илмии хишро арзёбӣ намуд. дар ин шӯро муовини раиси шӯрои муштараки диссертатсионӣ профессор доктори илмҳои педагогика петрушевич аркадий аркадьевич, аз ҷумҳурии Ӯзбекистон докторҳои илмҳои педагогика Дилбар Муҳаммадиева, Абдумумин Расулов, Нуриддин Сафоев, Уктам Шамсиев тавассути онлайн андешаву мулоҳизоти хишро баён карда, таъсиси ин шӯроро барои таҳкими ҳамкориҳои олимону донишмандон ва муҳаққиқони Тоҷикистону Ӯзбекистон ва дигар кишварҳо хеле муҳим маънӣ дод карданд. ноиби ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен профессор Шодмон Воҳидов низ пиромони таъсиси ин шӯро ва дурнамои он андешаву мулоҳизоти хишро баён кард. дар хотимаи ҷаласаи шӯро ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон профессор маъзамхон ансорӣ изҳор намуд, ки воқеан мо тамоми ҷаҳду талошҳои хишро барои фаъолияти пурсамари ин шӯро равона месозем. ҷаласаи шӯроро раиси шӯро доктори илмҳои педагогика устоди донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Шарофов Шавкат Аҳмадович ҳусни хотима бахшид ва бори дигар изҳор намуд, ки воқеан бо баргузории ин шӯро дар шаҳри бостонии Панҷакен ба комёбиҳои бузург дар соҳаи илм ноил мешавем. гузориши Аббос Ҳамросода ва Талабшо Тошев аз донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен. барномаро идома медиҳем. ҷиҳати сифати таҳсилот, касбомӯзӣ ва забономӯзии донишҷӯён дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент тадбирҳои зарурӣ меандешанд. дар ин бора ба мо Шарифова Гулпарӣ, мудири шӯъбаи илм ва инноватсияи донишкада чунин маълумот дод. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолии хиш чун паёмҳои ҳарсола хиратмандонаи оқилона дар бораи баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум, дар бораи пешрафти иқтисодиёт, такмил ва тақвият бахшидани илм, баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ сухан ронда, мардуми шарифи Тоҷикистонро даъват карданд, ки барои ҳаёти бособоти пешрафта мубориза барем. сарвари давлат ба яке аз нуктаҳои муҳим ба масъалаи маориф ва илм, ки аз соҳаҳои калидӣ ва стратегии ҷомеа мебошад, таваҷҷӯҳи бисёр намуданд ва роҷеъ ба илмомӯзии ҷавонон бисёртар диққат доданд. ҳар як ҷавони тоҷик дар баробари забондон будан бояд зиракии сиёсӣ, зиракии зеҳнии худро баланд бардорад. президенти кишвар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистонро вазифадор намуданд, ки барои тайёр намудани кадрҳои забондон мусоидат намоянд. мо омӯзгорон низ ин дастуру супоришҳои президенти кишварро дастгирӣ намуда кӯшиш менамоем, ки забономӯзӣ, илмомӯзии донишҷӯён тараққӣ кунад. аҳамияти хоса диҳем. марказҳои забономӯзӣ ҳам англисӣ, ҳам немисӣ, фаронсавӣ, арабӣ, хитоӣ, забони ӯзбекӣ, забони русӣ амал мекунад, ки донишҷӯён аз онҳо фаровон истифода мебаранд. дар марказҳои мазкур ба ғайр аз донишҷӯёни донишкада ҳамчун метавонанд иштирок кунанд донишҷӯёни коллеҷҳои омӯзгорӣ, коллеҷҳои тиббӣ, мактабҳои миёна, дигар муассисаҳо, дигар шахсони хоҳишмандам метавонанд аз ин марказҳои забономӯзӣ, ки мутахассисон аз хориҷа даъват карда мешаванд, баҳравар гарданд. мо омӯзгорон ва устодони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент зери роҳбарии профессор Ансорӣ Маъзамхон дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кору фаъолият намуда кӯшиш менамоем, ки сатҳи илмомӯзии донишҷӯёнро баланд гардонем, кӯшиш менамоем, ки зиракии зеҳнии онҳоро баланд бардорем. донишҷӯёни донишкадаи мо
ба талабот ҷавобгӯ бошам. Кадрҳои баланд ихтисос тайёр кунем ва ҷиҳати забономӯзии донишҷӯёнимон дар сатҳи аъло бошад. дар шаҳри Панҷакент норасоии мутахассисони соҳаи тиб ба назар мерасад. Ин гуфтаро менеҷери сохтори госпиталии шаҳри Панҷакент Раъно Абдуллоева тасдиқ намуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. соҳаи тандурустии шаҳру деҳоти Панҷакент ба кормандон ниёз дорад. аз ҷумла ба шӯъбаи эҳё мутахассис, ҳамчунин саратоншинос ва селшинос лозиманд. ин нукта зимни нишасти матбуотӣ бо рӯзноманигорон аз тарафи сартабиби беморхонаи марказии шаҳр Раъно Абдуллоева қайд карда шуд. Норасоии қад 34 нафар хабар мегиранд, аз сохтори госпитали 12 нафар, аз соҳи норасоии қад аз соҳи табибони эҳёгар, табибони нарколог, селшинос ва табибони амрози дарона дар деҳо. инчунин ӯ таъкид намуд, ки зиёда аз 50 нафар кормандони соҳаи тиб бо сабабҳои гуногун аз кор рафтанд. 18 нафар соли 2021 ва 18 нафар табиб мо ба кор қабул кардагӣ, кормандони намунаи тиб 83 нафар ва шумори аз кор рафтани кормандон 8 нафар табиб, аз кор рафтагӣ 1 нафар бо сабаби фақр ва 7 нафар ба муҳоҷирати меҳнатӣ, кормандони намунаи тиб 56 нафар аз кор бо сабаби ба нафақа рафтан 5 нафар, 3 нафар фақр ва боқимонда бо хоҳиш худ 12 нафар ба муҳоҷирати меҳнатӣ. вале мо кӯшиш мекунем, ки ин камбудии ҷойдошта дар кӯтоҳтарин муддат ҳал шавад, мегӯяд Раъно Абдуллоева. зеро хатмкунандагони донишгоҳҳову коллеҷҳои тиббӣ аллакай ба мо муроҷиат карда истоданд. бояд гуфт, ки дар умум имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои тиббии кишварамон наздик 700 нафар пизишк намерасад, аз ҷумла дар вилояти Суғд 180 нафар. яке аз сабабҳои тарки кор ва ё ба муҳоҷират рафтани табибонро вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода дар доштани имтиёзҳои гуногун аз тарафи кишварҳои хориҷи кишвар медонад. мутаассифона вақте бархе аз табибон барои такмил додани донишу малакаи худ ба дигар давлатҳо мераванд, бо бархурдор шудани имтиёзҳо дар он ҷо мемонанд ва ин яке аз сабабҳои норасоии кадрҳо мешавад. ин андеша зимни нишасти матбуотӣ бо васоити ахбори умма аз тарафи вазири тандурустӣ қайд гардид. тибқи иттилои вазири тандурустӣ, соли гузашта 109 корманди тиб ба нафақа рафтанд, 54 табиб ва 78 нафар аз кормандони миёнаи тиб фавтиданд, ки ин ҳам яке аз далелҳои дигари норасоии кадрӣ мебошад. ба ҳар ҳол намояндагони соҳаи тиб талоши онро доранд, ки норасоии кадр ба назар нарасад, зеро соласол шумораи зиёди муассисаҳои табобатӣ бо шароити мусоид, ки бо дастгоҳҳои замонавӣ муҷаҳҳазонида шудааст, мавриди истифода қарор мегираду бо ин васила мутахассисони ин соҳа бо ҷойи кор таъмин мегарданд, сохта ба истифода дода мешавад. кормандони соҳаи тиб ҷавобан ба ин дастгириву ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш мекунанд дар савганди тиббии ёдкардаи худ содиқ бошанд. тартиби баромадан ба нафақа тағйир ёфтааст. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи ин мавзӯъ. шаҳрвандон ҳуҷҷатҳоро ба раёсатону пешниҳод мекунанд. ба воситаи раёсат ҳисоботу ҳамун ҳуҷҷатҳое ки шаҳрвандон пешниҳод карданд ба марказ пешниҳод мекарданд. маркази минтақавӣ ба ҳисобгирии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. марказ дар фонди нафақа пештар мегӯфтам, ҳози маркази минтақавӣ ва таъиноти нафақа дар асоси база сурат мегирад. агар ҳамун шаҳрвандое ки аснод пешниҳод карданд аз рӯи дафтарчаи меҳнатиаш то соли 99 коэффициенти муайян худаш аз дохили база муайян аст. то 99 аз дохили база фақат коэффициенти ҷои корашо мегиранд. баъд аз 99 аз база ҷое ки вай кор ва фаъолият намудааст то ҳамон муҳлати ки ба нафақа баромада бошад музди меҳнат мегиранд. дар асоси музди меҳнат нафақаи ҳамон шаҳрванд таъин карда мешавад. агар дар ҳолате ки ҳамон ҷои коре ки вай кор ва фаъолият карду бухгалтери ҳамунҷа
сармуҳосибаш агар ҳисобота ба раёсати мо пешниҳод накарда буду ва раёсат ба мо ба тариқи электронӣ пешниҳод накарда баъза ворид нашуд, нафақаи ҳамон шаҳрванд кам ба инобат гирифта мешавад, чунки дар маҳзан мавҷуд нест ҳамон нафақа. аз ҳамин лиҳоз ҳози нисбати баромадани нафақа эътирози шаҳрвандон зиёд шуда истодааст, чунки дар ҳамон вақту аз соли 99 бисёре аз корхонаҳо музди меҳнати кормандонашона ба тариқи электронӣ бар маҳзани марказ ворид кардагӣ нестанд ва ҳисоботҳо ба раёсатҳо пешниҳод карда шудагӣ нестанд. аз ҳамин лиҳоз барои барқарор намудани музди меҳнатҳошон метавонанд ба раёсат ҳамон сармуҳосибҳо солҳои гузаштае ки музди ҳамон шаҳрвандо барқарор карда нашуда буданд, ҳамон шаҳрвандо номашон дарҷ гардида набуд, барқарор кунанд ва ба воситаи раёсат ба мо пешниҳод кунанд. бинандагони гиромӣ, ҳоло бошад ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. ҳамдиёрони гиромӣ, дар асоси нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба муносибати истиқболи сазовори рӯзи артиши миллӣ, рӯзи модар ва иди байналмилалии Наврӯз шанбеи ҳар ҳафта ҳашарҳои тозагиву ободонӣ гузаронида мешавад. бинобар ин аз сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент даъват менамоем ки дар ин рӯзҳо бо нақшаву ниятҳои созанда дар тоза намудани назди ҳавлию биноҳои истиқоматӣ, хиёбону кӯчаҳо, назди биноҳои маъмурӣ, корхонаву муассисаҳо, бозору нуқтаҳои савдо, хӯроки умумӣ, хизматрасонӣ саҳми хешро гузоранд. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. дар рӯзҳои истироҳатӣ барои ҳар яки шумо истироҳати хубу бо фароғатро хоҳонем. то барномаҳои навбатӣ танисияту хонобод бошед. хайр.